Хушхабар, нархномаи билетҳои самолёт ай Москва ба Тоҷикистон дар моҳи январ, феврал, март. Салому алейкум. Хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Айни ҳол шумо қарор доред дар авиакассаи Ройгон Авиа. ин аэропорти Дамоадеда ахир гузаштем, алҳамдулиллах, хуш омадем. Ягон проверка нест, алҳамдулиллах. Соғ саломат гузаштем, алҳамдулиллах. Нархномаи билетҳои самолёт аз Москва ба Душанбе, аз Москва ба Кулоб, аз Москва ба Бухтар, аз Москва ба Хуҷанд. Айни ҳол ман ба шумо маълумотро мерасонам дар моҳи январ, феврал, март. Бо диққат тамошо кунем видеора ва классҳои худона дареғ надорем. Бардораи азиз, Москва Душанбе дар моҳи январ то 31 январа шумо метавонед харидорӣ кунед билети самолёт аз канали Ройгон Авиа 11000 рубл. Дар моҳи феврал билетҳои самолёт ба хатсайри Москва Душанбе аз 11000 то 12000. Билетҳои самолёт дар моҳи март аз 1 март то 25 марта аз 11500 то 12000 рубл. Москва Кулоб дар моҳи январ то охири январ 10000 то 10000 шумо метавонед харидорӣ кунед. Дар моҳи феврал билетҳои самолёт аз 11000 то 11500. дар моҳи март аз 11000 сар мешавад то 11500 рубла то 25 марта. бародарои азиз, Москва Бухтар дар моҳи январ аз 8500 рубл то 10500 рубла метавонед харидорӣ кунед аз канали Ройгон Авиа. дар моҳи феврал аз 11000 то 17000 билетҳои Бухтар шумо метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи март то 25 марта. бародарои азиз, аз 25 март у тараф билетҳо каме қимат мешавад. то 25 марта аз 11000 то 16000 Москва Бухтар. Москва Хуҷанд дар моҳи январ аз 11500 то 12000 метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи феврал аз 11000 то 13500 рубла. дар моҳи март то 31 марта аз 12000 рубл то 14000 рубла шумо метавонед харидорӣ кунед. нархномае ки ман пешниҳоди шумо кардам, ин нархнома фақат ай Москва ба Тоҷикистон ай бародарои азиз ва прямой рейс багаж қатӣ. Хушхабар бародарои азиз, ба шумо чӣ гуфтанем? Ширкати Хуҷандтрансервис автобуси нави хича харидорӣ кард ва расо рӯзи 21 январ рейс ай автовокзал Котелники ба хатсайри Москва Хуҷанд нархи 6500 рубла дар бар мегирад. рақамҳои дар болои экран мебинед. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳастай, метавонед дар WhatsApp саволҳои худтона тиҳед ё ин ки ба ин рақамҳо занг зада ва билетҳои худтона харидорӣ кунед. якта силкаи Тоҷик Air ман дар равон кардам. ин силкаи мошеннико ай, яъне бародарои азиз, фирифтаи мошеннико нашавед, каме амбоша бедор шавед. дар ин силка чӣ навистагиад? шумо ин силкаро метавонед ба 10 нафар дӯсту рафиқи худтон равона кунед ва соҳиби маблағи калон мешавед, яъне бурд мекунед. шумо бародаро ба ягон кас равон накунед, яъне шумо даниёи худтона, даниёи телефонтона ё ки даниёи телефони дӯсти рафиқтона, яъне ба ино шумо мерасонед. ба ҳамон дӯсту рафиқе ки шумо равон мекунед, шояд ҳамон дӯсту рафиқи шумо фирифтаи ино шавад. бениҳоят бачаҳои зиёд буданд ки ай-картҳоашон сум снимат кардан ба маблағи зиёд ва инора шумо намеёбед. бародаро каме ҳам бошад бедор шавен, зирак шавен ва фирифтаи ихи мошеннико нашавен. якдигарро дастгирӣ кунед. нафарое ки намефаҳманд, намедонанд, хабардор кунед ки то ки фирифтаи ин гуна мошеннико нашаванд. раҳмат барои нафарое ки дастгирии канал мекунед. ман як ҷанои шумо миннатдорам. интизор шавед видеои ояндаро.